Алейкум, бародаро. Бародар гуфт, телефони арзон камера ки арзон ай, сурат севгаздаги дем, бародар, сурат севгаздаги. Бидонед, ки айфон ай, се камера дор, сурат севгаздаги, нархиш 800 сомон, акция кардагим, дарнаш андроид айна, 800 сомон, андроид ай, дараш iPhone 15 ай. Инаиш 14 Pro Max ай, 14 Pro Max ай, дарнаш iPhone ай, 1500 сомон ай, дараш iPhone ай, вообще хич намекунира, ранги оригинал ай, и 1500, и 800 сомон, растамоши кардагиам, бародаро, гарант хата. Кадом телефон мехаред на магазин акай, 6 моҳ гарант дора. Кадомтон дар хонатон Хонор дори, Реалми дори, Текно дори, Ҷинго дори, биёй болош сум мети, алиш мекунӣ, алишида, бародаро. Қирған, кӯчаи Баҳор, магазини акай Сипун беина, бародаро, марҳамат. Кӯчаи Баҳор, магазини акай Сипун, бозори Фаровон, дукони 121 ай, бародаро. Бозори Фаровон, дукони 121, айфоно гизала гизало овардагай магазини акай Сипун. Е, вообще хич намекунӣ, намефаҳмишам, бигам, оригинал ина, бародаро, сурат севгаздаги, се камера дора, вспышка дора. Ина сурат севгаздагиро дем, бидоне, ки айфон ина, сурат севгаздаги, се камера, дарнеш андроид, 800 сомон, бародаро, то ида акция кардаги магазин акай Симо, то ида акция кардаги, марҳамат. Ина, бародаро, ина iPhone 14 Pro Max, бародаро, 1500 сомон. Ина чито мефурад я қирғанда, магазин акай Симо арзон мета. Ина бин, ина M32 дорем, ина M32 зура, Realme 35, Redmi Note 11 Pro, A54, A34, Honor 50, ина Honor 50 зур дорем ина. Ина шав зура, ина Honor гизала, ина гарен, ина. Ина, бародаро, тамошо кунед. Кадомтон мехарен? 25 шаҳр на вилоят Хатлон ҳами айфонро доставка бепулай, то ида акция кардагим, бародаро, биён, марҳамат. Тамошо кунем. Кадом шаҳр, Душанбе, шаҳри Ваҳдат, ай Кулу, мақсад, ай Данғара, ай раҳои дур занг бизанед. Шумо телефон бетен, дар хонатон телефони беу дорен ку, бетен, болош сум метен, қирған бер магазин акхестон. Бародаро, марҳамат.